салом дӯстон, дирӯз беҳтарин бозингари ҷаҳон ҷоизадори 7 каратаи туби тиллои мусоҳибаи калон анҷом дод ва дар он атрофи масъалаҳои муҳим эзҳори андеша кард. Махсусан дар мавриди соҳиби нави ин ҷоиза аз ӯ пурсон шудам ва футболбози аргентинӣ барои аввалин бор гуфт ки имсол барои туби тиллои мубориза намебарад, чунки як нафари дигар ба ин арзанда аст. Месси киро сазовори ҷоизаи асосии инфиродӣ медонад? Дар видеои имрӯзаи мо маълумот гирифта метавонед, ба шарте ки дар канал обуна шуда кӯмаки худро барои пешравии кори мо дариқ намедоред. Обуна шудед? Пас сар мекунем. Дар ҳамин лаҳза футболи бошгоҳӣ ба танаффуси тобистона меравад, аммо бозиҳои мунтахабҳо намемонанд ки мо зиқ шавем. Мунтахаби Италия бо Аргентина дар турнири нав бо номи финалиссимо мубориза мебаранд ки дар он ҷо қаҳрамони Аврупо бо Амрикои Ҷанубӣ иштирок меварзанд. Дар интихоби ҷоми ҷаҳон моро интизор аст рақобати Шотландия бо Украина. Оё Ермоленко бо ҳамдастагони худ метавонанд шотландиёро паси сар гузоранд? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. вақте ки ман дар Малага будам, дастаи дигар бо ман аллакай ҳамаи гуфтушунидҳоро ба анҷом расон, вале вақте ки дар миён Реал Мадрид омад, ман рад карда натавонистам. Ба Реал не гуфтан гуноҳи азим аст. Дар ёд дорам ки ба наздиконам гуфтам, Реал чанд сол аст ки Лигаи Чемпионҳоро намегирад ва ман бо ин тим соҳиби десима шудам. Дигар ҳамааш таърих шуд. Бо гузашти 9 сол дарк мекунам ки карьераи беҳтарин дар Мадрид доштам. Мехоҳам изҳори ташаккурамро барои кулли мухлисон, сармураббиён, кормандони даста ба Сантьяго Бернабеу ва ба мухлисон баён кунам. Дирӯз ба дӯстам гуфтам ки чаро Реал аз гирифтани Лигаи Чемпионҳои 14 ин қадар хурсанд аст. Охир 15-умаш дар роҳ аст ку, гуфт Иско дар суханҳои охиринаш ба мухлисони дастаи шоҳона. Иско баъд аз финали Лигаи Чемпионҳо эълон кард ки аз дастаи Реал Мадрид меравад. қиссаи ӯ ҳам дар ин даста ба анҷом мерасад. Вақтҳои охир албатта кораш дар ин тим омад намекард. ӯ танҳо бозингари захиравӣ буд ва умуман ба майдон ворид намешуд. вақти камандарками бозиро пайдо мекард, маълум буд ки ӯ рӯзҳои охирини худро дар дастаи шоҳона паси сар мекунад. ҳарчанд қаблан ҳам гуфта мешуд ки чанд бозингар аз Реал мераванд ва яке аз онҳо Иско аст, аммо хабари расмӣ дар ин маврид нашр нагардид. баъдан худи Иско дар ин бора эълон кард. шартномаи ӯ бо дастаи шоҳона ба анҷом мерасад ва тарафҳо ба хулосае омаданд ки қарордоди нав имзо накунанд. Иско ҳамчун барандаи 19 ҷоиза аз сафи мадридиён меравад. аз ин ҳисоб 5 тояш Лигаи Чемпионҳо мебошад. гуфта мешавад ки нимҳиматгари испанӣ дар дохили Испания мемонад. чанд дастаи ин кишвар таваҷҷӯҳи зиёд ба ӯ доранд ва маҳз дар Ла Лига боқӣ мондан мақсаду мароми Иско мебошад. рисолати ман дар Бавария ба поён расид. намехоҳам дигар дар ҳайати ин даста бозӣ кунам. қарори беҳтарин дар ин ҳолат трансфер ба дастаи дигар мебошад. умедворам ки Бавария дар ин роҳ сади ман намешавад. ин гапҳои ман нестам. ман ба Бавария кор надорам. ин гапҳоро Левандовски дар нишасти матбуотӣ ишора кард. мутахассиси полшагӣ Чехнев Михневич ишора намуд ки беҳтарин вариант барои Левандовски дастаи Ливерпул аст. ман тарафдори онҳо ҳастам ва барои ҳамин мехоҳам Роберт дар он ҷо бозӣ кунад. сару садо атрофи рафтани ҳамлагар хеле зиёданд. ӯ то охир умед дошт ки Бавария ба дардаш мехӯрад ва ҷавобаш медиҳад. чунон менамояд ки мюнхениҳо умуман ин андешаро накардан ва томи талошро барои он анҷом доданд ки ин футболбоз дар ҳаяташон боқӣ монад. баъд аз гузораи чанд вақт ҳуҷумкунандаи 33 сола пай бурд ки бояд худаш амал кунад. баъд аз чунин суханон Бавария ҳам бояд дар андешаи ҷавоб додани ӯ бошад. мюнхениҳо акнун дар ҷустуҷӯи футболбозони нави хатти ҳамла мешаванд. Левандовски мақсади худро рӯз шуд баён кард. аз тарафи дигар Роберт шартномаи амалкунанда дорад ва агар мюнхениҳо ҷойгузини хубро пайдо накунанд, танҳо хоҳиши рафтани Левандовски кафолати тарк кардани даста шуда наметавонад. нимҳиматгари хорватии дастаи Интер Иван Перешич хеле наздик ба Тоттенхем аст. гуфта мешавад ки Перешич аллакай дар Лондон қарор дорад ва бо дастаи қисмати шимолии ин шаҳр шартномаи ҳамкорӣ имзо хоҳад кард. ин қарордод ба муддати 2 сол дар назар гирифта шудааст. Перешич 6 миллион дар як мавсим кор мекунад. Тоттенхем аз нуқтаи назари молиявӣ метавонад барои амалӣ кардани ин трансфер ягон пулро сарф накунад. қарордоди бозингари хорватӣ бо дастаи Интер моҳи июни соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. аз ин рӯ Перешич метавонад ба ҳайси агенти озод шомили Тоттенхем шавад.
сармураббии итолиёвии дастаи шаҳри Лондон Антонио Конте агар дар ин даста боқӣ монад, ғайр аз Иван бояд чандин нафарони дигарро ба саф ҷалб кунад. ӯ бо роҳа додани Тоттенхем ба Лигаи Чемпионҳо собит кард, ки бояд корашро идома диҳад ва роҳбарияти лондониҳо бо дарки ин масъала бояд ба Конте харидҳои бузург кунанд. дар мавсими навбатӣ Тоттенхем ҳам дар Лигаи Чемпионҳо ва ҳам дар Премер-лигаи Англия метавонад исьён кунад. барои ба ин мақсад расидан бояд ҳайати кунунӣ нигоҳ дошта шавад ва чанд бозингари дигар сафи Тоттенхемро пур кунад. Перешиш яке аз онҳо мешавад. ӯ дар 35 бозии серия А 8 гол зада 7 ассистро ба номаш сабт кардааст. Лео Месси мегӯяд ки Карим Бензима бояд туби тиллоро гирад. фикр мекунам ягон кас шубҳа надорад ки Бензима имсол сазовори ҷоизаи беҳтарини инфиродӣ дар олами футбол аст. ӯ мавсими шигифтангезро гузарон ки бо ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо онро ба анҷом расон. дар ҳамаи бозиҳои марҳилаи плей-офф ӯ футболбози калидии даста буд. фикр мекунам барои ҳамин сол касе ҷуз Карим Бензима ба туби тиллоӣ арзанда нест, гуфт Месси. вақте ки ҷоизадори ҳафткаратаи туби тиллоӣ ишора мекунад ки ғайр аз Бензима дигар ягон номзади арзанда намебинад, пас мо одамони қаторӣ бояд дар ин маврид умуман шубҳа надошта бошем. худи Карим бо бозиаш дигаронро хеле ақимон ва бо фарқияти калон номзади асосӣ барои ҷоиза маҳсуб мешавад. қаблан Левандовски, Муҳаммад Салоҳ ва Садио Мане дар баробари ӯ имконият доштанд, вале пас аз тамом шудани Лигаи Қаҳрамонҳо дигар суоли туби тиллоиро кӣ мегирад маъно надорад. ҳамааш маълум аст, онро бозингари фаронсавӣ бо номи Ҳоҷи Карим Бензима рӯзи 17 октябр ба даст меорад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд аст. лайк, комментария ва дар канал обнажданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.